дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. бонкҳои тоҷикистон ба муштариён беш аз 10 миллиард сомонӣ қарз пешниҳод намуданд. ба сокинони аз офати табиӣ зарардидаи ноҳияи шаҳристон кӯмаки ҳукумати кишвар дастрас гардид. таҷлили рӯзи варзишгарон дар вилояти Суғд. сохтмон ва таҷдиди бинои таълимгоҳ. идомаи корҳои бунёди гармхона. бунёди корхонаи истеҳсоли хишти пухта. соли равон бонкҳо ва ташкилоти қарзии тоҷикистон ба маблағи зиёда аз 10 миллиард сомонӣ ба муштариён қарз пешниҳод намуданд ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 1,3 миллиард сомонӣ ё худ 4.5% зиёд мебошад. аз ҳаҷми умумии қарзҳои дар ин давра дода шуда 32% ба соҳибкории истеҳсоли рост омада маблағи 3,4 миллиард сомониро ташкил додааст. инчунин соли ҷорӣ ба муштариён ба маблағи 7,9 миллиард сомонӣ қарзҳои хурд дода шуданд ки нисбат ба соли 2023 24% зиёд мебошад. фоизи миёнавазни қарзҳо дар моҳҳои январ-июни соли ҷорӣ бо пули миллӣ 23,1% ва бо асъори хориҷӣ 11,9%-ро ташкил медиҳад. маблағгузории қарзӣ яке аз воситаҳои асосии таъмини рушди устувории иқтисодиёт, вусъат додани истеҳсолоти ватанӣ, устувор намудани иқтидори содиротӣ ва ташкили ҷойҳои нави кор ба шумор меравад. изҳор дошт раиси Бонки Миллии Тоҷикистон Фирдавс Толибзода зимни нишасти матбуотӣ бо хабарнигорон. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. дар 6 моҳи аввали соли равон нархи маҳсулоти гӯшти дар ҷумҳурии Тоҷикистон беш аз 6% қимат шудааст. нархи гӯшти гов қариб 10% ва гӯшти гӯсфанд 7,4% баланд шудааст. дар ин бора Ҷамшед Нурмаҳмадзода, директори агентии омор, зимни нишасти матбуотӣ ба хабарнигорон иттилоъ дод. ба 5 оила аз ноҳияи шаҳристон ки бар асари селфароӣ зарар дида буданд аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон кӯмакҳо дастрас карда шуд. тавре аз мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия хабар доданд ба оилаҳои зарардида масолиҳи сохтмонӣ ва маҳсулоти ғизоӣ низ супорида шуд. бояд қайд намуд ки дар натиҷаи сар задани офати табиӣ ба хонаҳои сокинони деҳаи Чашмасор ва Саробӣ қисман зарари ҷиддӣ расида буд. шахсоне аз офати табиӣ зарардида маводи хӯрока ва масолиҳи сохтмонӣ ро гирифта ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдории хешро изҳор намуданд. дар кӯхи фарҳангӣ ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ бахшида ба рӯзи варзишгарон чорабинӣ баргузор гардид. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода зимни иштирок дар чорабинӣ варзишгарон, собиқадарони соҳа ва ҳаводорони варзишро бо рӯзи варзишгарон ки ҳамасола дар қаламрави ҷумҳурӣ дар сатҳи баланд таҷлил карда мешавад табрик намуд. фароҳам овардани шароити мусоид ва имкониятҳои шоиста ба варзишгарон аз сиёсати хиратмандона ва оқилонаи сарвари давлат сарчашма гирифта имрӯз варзишгарони тоҷик дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ бо маҳорати баланд қувва озмуда медалу ҷоиза ва унвонҳои баландро соҳиб мешаванд. аз ҷумла Темур Раҳимов, Сомон Маҳмадбеков ва Давлат Болтаев аз рӯи намуди ҷудо ва бокс дар бозиҳои тобистони Олимпӣ Париж 2024 ҷойҳои ифтихориро сазовор шуда парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардоштанд ки боиси ифтихори ҳар як фарди банандгу номус мебошад. изҳор дошт раиси вилояти Суғд. изҳори боварӣ карда шуд ки варзишгарони сарбаланди вилояти Суғд ва устодони онҳо барои расидан ба ҳадафҳои наҷиби хеш кӯшишу ғайрат намуда маҳорату таҷрибаи андӯхтаашонро барои тарғибу ташвиқи варзиш ва омода намудани ҷавонон ба мусобиқаҳои оянда сафарбар менамоянд. сипас ба як қатор устодону мураббиён ва варзишгарони вилояти Суғд сипосномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ва тӯҳфаи пулӣ супорида шуд. дар заминаи сиёсати маорифпарваронаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастурҳои раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода бо иқдоми мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент сохтмони нотамоми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 31-уми деҳаи озодагони ҷамоати деҳоти Хурмӣ бо маром идома дорад. зимни бозиди раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода гуфта шуд ки бинокорони ширкати Зафар Сохтмон деворбардории қабати 3-юми биноро анҷом дода. ҳоло ба бомбпӯшкунӣ ва сохтмони daҳлези пайванди он бо бинои қисмати асосии таълимгоҳ машғул ҳастанд. бинои таҷдидшаванда аз 18 синфхона иборат буда барои фарогирии 900 нафар хонанда дар дубаст пешбинӣ шудааст ва баъди анҷоми сохтмон норасои ҷой дар таълимгоҳ пурра бартараф мешавад.
бо мусоидати мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дар канори шарқии шаҳр аз ҷониби соҳибкор Муродқул Юсуфов дар масоҳати 1 гектар гармхонаи замонавӣ бунёд мешавад. таври зимни бо зидди раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода аз рафти сохтмони гармхона иттилоъ дода шуд, корҳои асосии насби болопӯш ва таҷҳизот дар гармхона ки бо усули курьёӣ ба таври замонавӣ бунёд мешавад анҷом ёфтааст. дар парвариши помидору бодиринг, дигар сабзавот, меваҳои субтропикӣ ки дар гармхона парваришашон бароҳ монда мешавад, аз усули обёрӣ ва ғизодиҳии қатрагӣ бо идораи барномавӣ кор мегиранд. бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо мақсади таъмини иншооти сохташаванда бо хишти пухта дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Хурмӣ сохтмони коргоҳи истеҳсоли хишт оғоз шудааст. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни шиносоӣ бо рафти сохтмон ин иқдоми соҳибкор Абдувакил Ҷумаевро зарурӣ арзёбӣ намуд ва дастур дода шуд ки коргоҳ дар муҳлати пешбинишуда бо насби таҷҳизоти замонавӣ мавриди истифода қарор дода шавад. бо бунёди ин корхона эҳтиёҷоти ширкатҳои бинокорӣ ва аҳолӣ бо хишти пухта бо харҷи кам таъмин карда мешавад. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.